Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависед. мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Тобови ҷангори вазни миёна UFC Ҳамзат Чимаев гуфт ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ ваъда доданд ва ҳамчунин гуфт ки мотиватсияи ӯ дар чист. Дар муҳорибаи навбатӣ ман барои камарбанд меҷангам. Ин чиз 100% аст. Ба ман муҳорибаи унвонӣ ваъда доданд. Ҳозир танҳо интизор шуданд дар кор то вақти муайян шудани ғолиби муҳорибаи Стрикланд ва Дюплеси. Шон Стрикланд бояд ки аз ман тарсад. Ман ба сари ӯ рафта истодам, чунки мо баъзе одамҳоро шод карда метавонем. Онҳое ки барои мо ғамхорӣ мекунанд, онҳое ки ҳозир бо мушкилиҳои калон рӯбарӯ шуданд, ҳамаи мусалмононе ки моро тамошо мекунанд, маро, Ҳабиб Нурмагомедовро, Билол Муҳаммадро, ҳамаи ҷангварони мусалмонро. мо медонем ки ҳамаи наврасоне ки моро тамошо мекунанд ба монанди мо будан мехоҳанд. Онҳо бақувват будан мехоҳанд. Иншааллоҳ мо кӯшиш мекунем ки барои онҳо намунаи хуб бошем. Барои ҳамин Шон Стрикланд ва дигарон бояд ки аз мо тарсанд, чунки мо на танҳо баҳри худ меҷангем ба монанди онҳо, мо барои ҳамаи мусалмонон меҷангем, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон бояд гуфт ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Шон Стрикланд ва Довталаб Дрикус Дуплеси рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297 баргузор мегардад ва аз рӯи суханҳои Ҳамзат Чимаев ӯ бо ғолиби ин муҳориба вомехӯрад. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский оиди муҳорибаи Магомед Анкалаев ва Ҷонни Уокер фикрҳои худро баён кард. Анкалаев ҷангвари ҳаматарафа аст, аммо ӯ риск кардан намехоҳад. Намедонам ки оё ӯ бо Ислам Махачев тамрин мекунад ё не, аммо ҳар дуи онҳо одатан риск намекунанд. Онҳо равиши аниқ ва дақиқ доранд ва ин чиз дар муҳориба зидди Уокер барои Анкалаев хеле муҳим аст, чунки Уокер ҳар гуна корҳои ғайриоддӣ мекунад. Барои Уокер ин муҳорибаи вазнин мешавад, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ имконият дорад, гуфтааст Алекс. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Магомед Анкалаев ва Ҷонни Уокер аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Бояд қайд кард ки ин реванши онҳо мешавад. Якум муҳорибаи онҳо бенатиҷа ба анҷом расида буд. Чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев номи ду рақиби навбатии худ ва саҳнаи муҳорибаҳояшро гуфт. ӯ дар твиттери худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт. 8 июн UFC Pay-Per-View зидди Геҷи. Ноябр UFC Madison Square Garden зидди ғолиби муҳорибаи Оливера ва Царукян. Феврали 2025 зидди касе ки набошад иншааллоҳ, навиштааст Махачев. ва дӯстон хотиррасон мекунем ки 2 рӯз пеш Дана Вайт гуфт ки Ислам Махачев осеб дорад ва барои ҳамин муҳорибаи ӯ зидди Оливера баргузор намегардад. Лекин менеҷери Ислам Али Абдулазиз бо ин суханҳои Дана розӣ нест ва ӯ дар ин бора чунин суханҳо гуфт. Нақшаи мо чунин буд ки Ислам бояд рӯзи 9 март муҳориба гузаронад, аммо UFC дар ин саҳна муҳорибаи Шон Омелиро таъин карданд. Онҳо гуфтанд ки ин муҳорибаи асосии турнир мешавад ва мо дар ин турнир баромад карда наметавонем. Онҳо ба мо муҳориба моҳи феврал пешниҳод карданд, аммо барои мо ин муҳлати хеле кам буд. Барои ҳамин акнун Ислам моҳи Рамазонро интизор мешавад, ё ин ки агар Шон Омели осеб гирад ва агар ки ба онҳо Ислам дар кор шавад, ӯ метавонад ки рӯзи 9 март баромад кунад. Ислам доимо тамрин карда истодааст, доимо формаи худро нигоҳ дошта истодааст. ӯ ҷангвари касбии ҳақиқӣ аст, гуфтааст Алӣ. ва дӯстон аз ин ҷо аниқ гуфта мешавад ки Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро баъди моҳи Рамазон мегузаронад, яъне тобистонӣ, ва рақиби ӯ Ҷастин Геҷа мешавад, чӣ гуна ки худи Махачев навиштааст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.